Банка мекунем, аҷоибот банка мешавад. Ина тавсия метавонам барои ина бародаро. Аллакай нокам омадааст, ин тараф ҳама нокай, бародар. Хоб, дӯстони азиз, бобоомон гуфтаган, ки касба хор нака, хор намеши. Ҳами хел аст. Тамоми намуд мева ҳаст. Ҳасти меҳнати худаш маълума. Ина олоро дестиноха. Ман и ҷои замин, рӯи замин нигоҳ, дар рӯи замин дидем, бачо, дар рӯи замин ховай. Ина фақат одаме дар коре, ки бичинаву бозор будрура. Ассалому алайкум. Бема куртои ютуби ма хушрӯ кунум, куртои ютуби ма, куртои баромад ма. Ина севои самаренкай, бародаро. Рӯзи ҳамат ба хайру шодӣ боша. Ина бозам боғ, худтон бибинед, тамоми намуд мева ҳаст. Ман якта якта шумо ба навор мегирам, нишон метавам, тамошо кунеду ҳаловат бибаред, иншоалло, ки боғ хуби хуб шида, шурӯъ шида, беҳтарин шида. Вақти гул шудам, ба навор гирифта будам, парфта будам, нафароне ки дида бошанд. Ин боғ дар Фархор, хонаи хисорам. Ма бисёр мегум, мерам, фақат шукри Худо, дар Фархорам хонаи хисорам. Ина бисёр ҳаст ҳами боғо, дар деҳаи Самтудам ҳаст. Хай, боғ калон дига, исусу боғи хушрӯа. Ана, бародарои азиз, ма чӣ гуфтанем, чӣ гуфтанем баҳри ҳами деҳқоно? Ин хай севоро бине. Ина бовар ка, ҳаловат мебарина. Меҳнат шарафа, ҳамвақт меҳнат кунед, меҳнат кунед. Ма ҳами ки ҷой мерам, мегӯм, меҳнат кунед. Ба ду кас, хеле чанд касо нависен, ки фақат меги меҳнат, ки худат меҳнат намекунӣ, худат меҳнат намекунӣ. Ба хеле ки мо вақти съёмка мешава, хеле либосҳомонро мепӯшем, ба чӣ хиёл мекунӣ, ки кор намекунем? Мо, шукри Худо, фарзанди деҳқонем, умрумон ба деҳқонӣ гузаштагай, дур намерем. Ина мекунам, ина дасти меҳнати худаш маълума. Ина олоро дестиноха. Ман и ҷои ваёш нест, аввалаш Худо, охираш Худо. Ман ҳамин ай кори дунёӣ ягон бор натарсидем, ин наметарсем, ҳама ҷода ҳастем. Ай ҳашар гирифтагӣ, тамоми ҷода ки ҳама ҳашарам биган мерем, худоям биган мерем, туям биган мерем. Мо ҳам гудакимон, ма ёд надорем, ки хеста бошему, бекор бошум. Мехезим, ай қафо як кор мешем, мехезим, ай қафо як кор, не, як кор ҳастем. Барои ҳамиқа ин гапҳое ки менависен, илтимос, аввал фикр кунем, ки куҷо данависесен, адреси ки данависесен ва кора моро нишонатен. Коре ки мо кардагем то бозира, умрот қати қати падарат кор, кори моро буд карда наметонӣ. Барои ҳамиқа ин гапҳоро нанавис дига дар канали мо. Хоб, ма бом бармегардем ба сари масъаламон, масъалаи корда. Ина як шакли дигар нишонтон бутун. Баъд ина мехе рӯи замин, рӯи замин, рӯи замин, рӯи замин, рӯи замин нигоҳ, дар рӯи замин дидем, бачо, дар рӯи замин ховай. Ина фақат одаме дар коре, ки бичинаву бозор будрура. Ина тиҷораткорое ки бошанд, маҳрамат. Ина бо тиҷораткоро ҳастанд, меоянд. Мақсад ки сад кани накани, кори деҳқонӣ баракатиш қатишай. Баракати деҳқониро бинед, дар рӯи замин хова. Ҳамин бодомо, ҳама бодома ини мирияд, ҳама бодома, бодомо хушрӯ баста ин сол. Хайна севои самаренко, севу зардолу, тамоми чи ҳама ҳаст дар иҷа. Ина ин бодомо шаҳр. Хоб, бародаро, и бодом, хай, иҷа сев. Ҳоли ҳама хема то болоро мерам, шумо тамошо кунед, бибинед, ки чӣ мевао ҳастай. Олучаву гелосу тамоми чи дар ҳамиҷа ҳаст, бародарои азиз. Севоро бинед, чоқ ба навода бастага. Хоб, чӣ гуфтанем? Мол ба бурем, мо гелосода бурам. Хай, бодомо ҳама, иншолло, ки ба дараҷаи олӣ. Шапалакоро би. Боғ, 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 боғи отатай, не, боғи хусурум. Инҷода боғи хора. Ман вақти гулш дам омада будам, ба навор гирифтагӣ, тамошо кунед, ҳастай, бародаро. Хоб, хай, инҷода медорем оли айнимуш усу бо олучову гелосу ҳам хеле ай. Аҷоя мерем, мебинем. Хоб, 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 дӯстони азиз, бобоомон гуфтаган, ки касба хор нака, хор намешӣ. Ҳамин хел аст. Ягон кас бояд касби худша кор накунад, дар чӣ соҳае бошӣ. Ина деҳқоно бинед, айни чиндан, айни хӯрдан, айни лучондан, айни мақсад, ки касоне ки мехоҳанд, ки бизнес кунанд, тиҷорат ҳам кунанд, ина маҳрамат, биёянд. Договор мекунӣ, мечинӣ, ҳам халқ мехӯра, ҳам компот мекунад, ҳам Сабо мегирӣ, ҳам пул кор мекунӣ. Ҳамин хел аст, бародарам. Ин боғ хай шукри Худо калон ина. Ина. Дар чӣ соҳае бошен, касбтонро хор накунен, кор кунен, кор кунен, бозам мегӯм кор кунен. Ин як хел хелаш ки меҷака ай дур. Эхтон кор намекунем, пули бедарди меён, куҷода будай пули бедарди меён? Ку? Ку? Ман намебинам ягон ҷода пули бедарди меён. Дар умри сарам 40 дар омадам, ман бе овлаи дастам, бе ҳамин куҷода будай нони хӯйдагӣ? Куҷодай? Дар кадо, дар куҷое? Ман ҳамин умрум қати даҳмардагишам кардам. Ҳезумам кашидам, арқам қати замин гектар гектар замина даравидам, ҷуфт кардам, галагов кардам, побел кардам, гандум бод кардам, осиё, тамоми ки осиёи барқишам дидем, осиёи сангишам, ҳама намуча рафтам, ба ҳамин умре ки дорам, ҳама чиша дидам. Ягон ҷода ман пули бедарди миён то ба ҳолира надидам. Надидам пули бедарди миён. Барои ҳамин хеле гапотонро нанависен дига мада. Ки пули бедарди миён мехӯрӣ. Куҷо будам пули бедарди миён? Ку? Ман лично ман надидам пули бедарди миён дар ягон ҷо. Ну касое ки мебинам, бо пагаш нигоҳ мекунӣ, ҷо ҷо мезанад, титпит мешавад, хатя мошинаш мебара мерава, Худованд ай боло худаш нигоҳ дорад, ки чӣ кор кардааст. Барои ҳамин қа бародарои азиз, бозам мегӯм ҷавоно, бародаро, рафиқо, кор, кор, кор. Инам маҳрамат бо камкам боға нишонтон метавон барои мардуми ғариб асаботон камкам ором шавад. Рафтем. Ина ира олуча меган, олубандак меган, олуболу меган. Эй не ки ҳамин банка мекунем, аҷоибот банка мешавад. Ина ман тавсия метавон барои ҳам тиҷораткоро, ҳам нафароне ки завқи банкакунӣ доранд. Ина. Ина бародаро. Бинед. Ина. Инҷо аллакай ба фикрам ки дидем чинак мешавад. Иро бин. Чӣ хушрӯ шида. Қадри ками меҳнат мекунӣ, мечинӣ, бозор медрорӣ, тамом. Ина. Ай, некам бачи буз бала бош ки буроя ман то шох бонавда бичина. Ина. Ина. Айни чиндану бозор бурдан. Хайна боға дидем бародаро. Нафароне ки майли хоҳиш доранд, ина маҳрамат. Мо даъват мекунем, маҳрамат биёин. Як ҷое мешим, ҳам мечинем, ҳам ризқи деҳқонро метем, ҳам ризқи худмонро мегирем. Чӣ гуфтем? Ина бародаро, аллакай нокам омадааст ин тараф, ҳама нокай бародаро. Инҷа ҳама нок, нокам аллакай дамда омада ина. Иншоалло ҳама рӯзои наздик мондагӣ ё. Айта то ҳам поёна нокай. Хоб. Инҷа хати мегзарем. Бисмиллоҳ. Ё бисмиллоҳ. Ин хеле бодомои гуфтагӣ. Инҷа ҳама сев. Ҳай зардолуро аллакай хурдест, ин зардолуво. Зардолуво ҳаст. Ҳайна бародаро дидан кардем, а? Хай бо нафарое ҳастанд ки ҳам хеле қати сару кор доранд. Маҳрамат. Ман инами рақама кинем, ҷагда мемонам оҳистак. Занг бизанем, биёин, додагирифт кунем. Хуби хуб мешавад. Ина ин сева би ина. Вақти севода меоӣ мақсад. Ҳастанд тиҷораткорои севоро бинем. Ба дараҷа шида ҳамин қа мешавад, деҳқони ҳамин қа мешавад. Дига айда зиёдча Худованд ҳамин қа баракат метаҳад, ҳамин қа файз метаҳад, ҳамин қа неъмат метаҳад. Шукр, шукр, беадад шукр. Ин неъматҳои худододаро бигирӣ. Баъд фақат шукр гуфта рӯзи хуш дошта бошем, хандида бигардем. Зинда ва сарбаланд бошед. Худованд нигаҳбони ҳамаи мо ва шумо. Мо кора сар мекунем. Рад шуниданак.